саволи ман ба мақомоти тоҷикистон: чаро шумо ба миллати тоҷик зулм дорен? чаро шумо ба ҷавонони миллати тоҷик фишор мебиёрен? оё миллати шумо ғайри тоҷик мебошад ки мехоҳед ки ҷавонони ин миллати тоҷик шикаста бошанд? пас касоне ки ба ин ҷиноят даст задан шарик ҳастанд, бояд инҳо ба ҷавобгарӣ кашида шавад, ҷазо дода шавад. ассалому алайкум дӯстон ва ҳамватанон. дирӯз хабарҳо хондем ки боз як ҷавони ҳамватанони мо шумо кушта шуд аз дасти мақомоти тоҷикистон, амнияти тоҷикистон. шаҳрванди тоҷикистон раҳмонов саидъазам дар фурудгоҳи шаҳри душанбе дастгир карданд, манъ карданд. сабаби дастгириаш ин буд ки ӯ як риши кӯтоҳе дошт. бо ҳамин сабаб дастгирӣ карданд, дар амният бурда чунонам ваҳшиёна шиканҷа доданд ки аз ин шиканҷа ӯ вафот кард. наздикони саидъазам зикр карданд ки дар ҷисми майит осорҳои лату кӯ буд, бо каҳруба шиканҷа медоданд, ҳатто як почааш шикастагӣ буд. коргарони амният бошанд, барои пинҳон кардани ҷинояти худашон ҷисми саидъазамро шуста ба қабристон дафн карданд ва нагузоштанд ки ҳеҷ касе наздик шавад ва хосатан аксбардорӣ кунад. сабабаш ин буд ки онҳо нахостанд ки ин ҷинояте ки доштанд, ин ваҳшионае ки шиканҷа доданд дар ҷисми саидъазам, он осорое ки буд, аксбардорӣ кунанд. барои пинҳони ҷинояти онҳо худ шустушӯй карда ба қабристон дафн карда ва дар сари маит истоданд ки касе наздик нашавад ва хостан аксбардорӣ накунад. мо ба хонаводаи саидъазам ҳамдардӣ мекунем ба ин мусибате ки ба сари онҳо омад. агар як шахс бо аҷали худ вафот кунад, ин дардаш камтар аст, валекин агар як ҷавони зебо аз дасти мақомот бо зулм шиканҷа дода кушта шавад, бовар кунед ин дарди аламаш хеле хеле вазминтар аст. ба аҳли оилаи саидъазам мо ҳамдардӣ баён мекунем. худованд ба шумо сабр диҳад ба ин мусибати шумо ва ба ин сабратон худованд аҷри азим насиб гардонад. инна лиллаҳи ва инна илайҳи роҷиун. дуо мекунем ва шумо ҳам дуо кунем ки худованд ба ҳама чиз қодир ҳаст, қасди ин ҷавонро аз золимон бигирад, шармандаи ин дунё кунад ва дар охират дар дӯзах ҷазо диҳад ин золимонро ки бо зулм ин ҷавонони миллатро мекушанд. амин, амин. шумоам гӯед амин, амин. дӯстон ва ҳамватанон, ҳар боре ки мақомоти тоҷикистон ин ҷинояти калонро мекунанд, яъне ҷавонони ин миллатро мекушанд, зиндонӣ мекунанд, ман ба худ мегӯям ки хай кори шудагӣ шуд, дар оянда ин корҳо, ҷиноятҳо такрор нахоҳад шуд. зеро ки дар байни амниятҳо одамои хубе ҳастанд, ки одамои басавод, ба ақл ҳастанд, ҷавонони ин миллатро дӯст медоранд ва ҳимоят мекунанд, ғамхори ватан ва ҳамватанон ҳастанд ва ҳаминҳо намегузоранд ки дар оянда ин хел ҷиноятҳо рӯй диҳад ва ин ҷиноятҳое ки ваҳшиёна ҷавононро мекушанд, ин хел ҷиноятҳоро пешгирӣ мекунанд. ман ба худ ҳамин чизро мегуфтам ки хел дар оянда ин хел ҷиноятҳо рӯй нахоҳад дод. биласаф дирӯз мо боз дидем ки боз куштори ин ҷавонон, фишор ва шиканҷа ба сари ин миллати тоҷик. аз зулми ин мақомот миллати тоҷик, ҷавонони ин миллат гурӯйза шуданд, дар тамоми рӯи дунё гурӯйза шуданд. саволи ман ба мақомоти тоҷикистон: чаро шумо ба миллати тоҷик зулм дорен? чаро шумо ба ҷавонони миллати тоҷик фишор мебиёрен? чаро шумо ба ҷавонони миллати тоҷик бадбинӣ дорен? оё миллати шумо ғайри тоҷик мебошад ки мехоҳед ки ҷавонони ин миллати тоҷик шикаста бошанд, ки пас ин хел фишорҳо мебиёрен? шумо аз ҷавонони миллати тоҷик чӣ мехоҳед? агар ин хел набошад, он чӣ ки ман зикр кардам, агар ин хел набошад, пас касоне ки ба ин ҷиноят даст задан шарик ҳастанд, бояд инҳо ба ҷавобгарӣ кашида шавад, ҷазо дода шавад. агар инҳое ки ба куштор даст доранд ҷавобгарӣ кашида нашавад, пас мардум як бадбинӣ ба мақомот пайдо мекунанд, мақомот бошанд ба мардум бадбинӣ пайдо мекунанд, байни худ боварӣ надоранд, нигоҳ мекунед ки мардум як кароҳият доранд аз мақомот, дар тамоми рӯи дунё гуреза шуда рафтанд.
ҳамин сабабаш ки боварӣ надоранд. Агар шумо феълан ғамхори ҷавонони ин миллат бошед, касоне ки дар ин ҷиноят даст доранд бояд ба ҷавобгарӣ кашида шавад. баъд мардум мегӯянд ки ин кори баъзе афродое буд ки дар ин ҷиноят даст доданд, на он ҳамаи мақомоте ки дар ин кор даст дорад. баъд мардум бовар мекунанд ба мақомот. Агар не, нигоҳ мекунем ки мардум бадбинияшон ба мақомот ҳам авж мегирад, зиёд мешавад. ва дӯстон, як дигаре савол дорам ки то ҳозира як ҷавоби қонеъкунанда нагирифтам. саволи ман ин аст ки ҳамин кӣ талаб дорад, кӣ мехоҳад ки фишор ба сари мардум оварда шавад? мо нигоҳ мекунем бо сабабҳои оддӣ, сатру ришу чизи оддӣ фишор мебиёранд ба сари ҷавонони миллати тоҷик ва ба сари мардум, ҳатто бар сари модарҳоям мебиёранд. ҳаминро кӣ мехоҳад, кӣ талаб дорад? ҳаминро президенти тоҷикистон ё ҳукумати тоҷикистон мехоҳад ки ҳамхел фишорҳо ба сари мардум биёранд. пас ӯ аз коргарони амният талаб мекунад ки аз амниятҳои худ ки шумо фишор биёрен, ҳамхел зулм биёрен ба сари миллати тоҷик. ё ин ки як гурӯҳе дар амнияти тоҷикистон ҳаст ки онҳо фишор мебиёранд бар сари миллати тоҷик ки миллати тоҷик мардум аз ҳукумат ҷудо шаванд, бадбинӣ пайдо кунанд ва ҳукумат худаш бо амнияти худаш худсарона як тарзи зиндагии ҳаёти худро доранд, мардуми оддӣ бошанд, ҷудо бошанд, сарҷам набошанд. мақсад ки як ҳолати сатҳи зиндагиашон пасту саргардон дар дунё бошанд. ҳаминро шояд як хоинони миллати тоҷик бар коргарони амният дохил шуда як гурӯҳе шуданд ки ҳаминро фишор мебуранд ки ҳамхел ҷудо шаванд, фирқа шаванд, бошанд ки мардум боварашон аз мақомот дур шавад, аз ҳукумат дур шавад, мақомотам бадбинияшон бар сари мардум зиёд шавад, яъне тафриқа андозад байни давлату байни мардум. мардум сатҳи зиндагиашон паст, саргардон гарданд. айно ҳама тинҷ аз амният ва ҳукуматҳо ҳамашон тинҷ бошанд. ҳаминро кӣ мехоҳад, кӣ талаб дорад? то ҳозир ба ҳамин ҷавоб нагирифтам. зеро ки чӣ тавре мешавад ки мақомот фишор ба сари миллати худ мардуми худашон мебиёранд? нигоҳ кун, ба дигар миллатҳо муомили хуб доранд. як урус ба тоҷикистон медорад, чӣ тавре муомили хуб, як раҳим ҳастанд бо калазардо. ба тамоми дигар миллатҳо, не ки ба миллати худ ин тавре нестанд. агар дар дурни амният як хоино бошанд ки бадбинӣ дошта бошанд ба мардуми тоҷик, инро бояд пешгирӣ карда шавад, бояд инро кашф карда, бояд ин ҷиноятҳоро бояд пешгирӣ карда шавад. зеро ки мардум ҷудо шуда ки дар ҳукумат боварияшон нест. вақте ки савол метӣ ки тоҷикистон меравӣ, ҷавонон мегӯянд ки куҷо мерам тоҷикистон? нигоҳ кун, як баче ки ришаш 1 сантиметр дошт, ба сабаби риш шиканҷа доданд, вафот кард. ва инчунин мисолҳо бисёр аст. намехоҳанд баргарданд. яъне ин касе ҳамин чизро мехоҳаду талаб дорад. чаро ман ин саволро додам, мехоҳам ки ҷавобашро гирам. агар шумо ҷавобашро донед, дар комментария нависанд ё равшанфикрҳо медонанд сабаби инро расонанд. зеро ки ман мехоҳам ки ҳамин решаи мушкилро ҳал кунем. ҳамин решаи мушкилро аз ҳаминҷо гирем ки ҳамин мардуми тоҷикистон сарҷам шаванд, аз як гиревон сар бардоранд, давлат ва мардум. аҳоз мо чӣ тавре мебинем? билъакс. ва ин талаби касе ҳаст, ин хости касе ҳаст ки ман ҳамунро нафаҳмидам. як гурӯҳ коргарои амният бошанд ки хоинои миллат даромада дар онҷо кори худро давом доранд, ё ҳукумати тоҷикистон ҳаминро талаб дорад. ҳаминро ман фаҳмиданӣ. зеро ки нигоҳ мекунӣ одамои басавод ҳастанд, ғамхори миллат ҳастанд, дар ҳукумат ҳам, дар коргарони амният ҳам ҳастанд, валекин онҳо куҷоро нигоҳ доранд, чиро нигоҳ доранд, ё касе аз онҳо болотар мансаб шишта талаб дорад ки ҳамин корро бояд фишор карда шавад, онҳо сар хам карда хомӯшона ин амрро иҷро мекунанд. рости гап як дарде ҳаст ки бояд ин решаи мушкилро ҳал карда шавад. мо ҳамватанон тоҷикистониён бояд сарҷам шавем. бояд дар кадом миллате ки дар тоҷикистон бошанд сарҷам шавем. аз помиру миллати қирғизу ӯзбеку тоҷик сарҷам шавем. тоҷикистониҳо як
ба пеш равем, валекин шиёри ба пеш рафтан дорем, валекин рӯз аз рӯз қафо рафта истодем, рӯз аз рӯз бадбинӣ байни мардум. бовар кунед, хеле як дарди аламовар аст. ҳамватанони мо, хосусан ҷавонони мо саргардонанд дар тамоми рӯи дунё. бовар кунед, мехоҳам ки ҳамаи ҳамно ҷамъ шаванд, аз як герон сар бардоранд, валекин касе ҳаст ки намехоҳад ки ҳамин кор шавад. пеши ҳамин корро гирифта истодааст ки тоҷико, мардум тоҷикистоно як шаванду як сар бардоранд. бо ҳар баҳона нигоҳ мекунӣ, тоҷикистон бо ҳар чиз далелҳои оддӣ бо худ ҷанг мекунанд, бадбинӣ доранд ва ғайра ва ғайра. иншоалло умеди калон дорам ки дар тоҷикистон як одамое ҳастанд ки ватандӯстор аз паси ин мешаванд, ин ҷинояткорро дастгирӣ мекунанд ва дар оянда намегузоранд ки ин ҷиноятҳо рӯй занад. коре мекунанд ки ҷавонони ин миллат ба ватани худшон баргарданд, аз як герон сар бардорем, ватани худро ба пеш барем, то ба кай мо дар зери дасти кас мемонем. ҳасбуналлоҳу ва ниъмал вакил. дӯстон ва ҳамватанон, ноумед нашавен. иншоалло ки ҳастанд, шермардон ҳастанд, валекин касе ҳаст ки пеши инҳоро гирифта истодааст. иншоалло ки поёни шаби сиёҳ сафед аст, сарбаландӣ, иззате ки доштем ба мо бармегардад. шуморо ба худованд месупорам. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.